дӯст гӯбад гардари мо марҳабо дилтанг нест, нест моро чини абрӯ, дар бағал ҳам санг нест. хуш омадед ба канали ман, дӯстони ман, кадбонуҳои зебои Тоҷикистон. имрӯз барои шумо хӯриш аз боимҷон тайёр мекунем. марҳамат, бо мо бошед. кадбонуҳои зебои тоҷик. барои тайёр кардани хӯриши бодинҷон, пеш аз ҳама бодинҷон, қаламфури булғорӣ, картошка, бодиринг ё помидор ва сирпиёз лозим аст. як буридаи сирпиёз. барои ин аввал картошкаро реза мекунем. мо картошкаро чӣ тавре ки дида истодаед ба таври наргасӣ, яъне ки чун сабзӣ майда кардем. боқлаҷон, бодинҷонро низ майда кардем. ҳоло қаламфури булғорӣ, бодиринг ва сирпиёзи мо истодааст. ва барои он ки боқлаҷони мо сиёҳ нашавад, мо ва рӯғанро бисёртар ҷабида нагирад, мо каме намак мекунем ва меистад. аввал картошкаро бирён мекунем. каме равғанро гарм мекунем барои картошкаро пухтан. акнун картошкаро бирён мекунем. кӯшиш кунед ки камака картошка андозед, яъне ки дар сковородка ё ки деге ки бирён мекунед камкамӣ бошад, бисёр набошад. картошкаро сурх карда мегирем бо навбат. ба картошка каме намак ҳам ҳамроҳ мекунем, камака. картошкаро мегирем ва дуюмашро мепазем. яъне ки картошкаи боқимондаро ҳозир бирён мекунем. картошкаро бирён карда яктараф мемонем. акнун боқлаҷонро ки намак кардагӣ будем, ҳозир обашро ҷабида боқлаҷонро бирён мекунем. намаки мо ба он хотир аст ки боқлаҷон равғани бисёрро ҷабида нагирад. акнун навбати бирён кардани боқлаҷон. акнун боқлаҷонро бирён мекунем. боқлаҷонро намак намекунем, чунки худаш намак дорад. ҳои азиз, боқлаҷонро бирён кардем, картошкаро бирён кардем, яъне маҳсулоти мо омода шуд. акнун бодиринг, қаламфури булғорӣ ва сирпиёзро майда мекунем. азиз, мо бодиринг, қаламфури булғорӣ ва сирпиёзро майда кардем. метавонед помидор, чизе ки ба худатон маъқул аст истифода баред. акнун ҳама инро якҷоя мекунем. аввал боқлаҷонро мерезем. боқлаҷон аллакай пухтагӣ аст. баъд картошкаро, баъд ин болгарӣ, бодиринг ва чеснокро алоҳида реза кардагӣ будем, ба инҳо ҳамроҳ мекунем. ҳозир омехта месозем. салати мо тайёр шуд. мо омода шуд. бисёр ҳам бомазза ва шумо метавонед ки тез тайёр аст. тезакак тайёр кунед барои ягон меҳмон омадан. дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо бо шумо хайри хуш мекунам. бо сабабҳои техникӣ ки худам танҳо ба навор гирифтам, писаронам дар дарс мебошанд, барои ҳамин агар сабаби техникӣ бошад маъзарат. умедворам ки шумо маро дастгирӣ мекунед, лайк мемонед ва барои шумо пеш аз ҳама саломатӣ, умри дароз, тани сиҳат хоҳонам. бо мо бошед.